نوزیم سولиев муҳоҷири 35-солаи тоҷик дар 200 километрии шимоли ғарби Москав дар рӯстои Рождественаи вилояти Тверь кор карда ҳар моҳ $250 ба даст меорад. ӯ бовар дорад, ки ҳузураш дар Русия бештар ба нафъи он кишвар аст. Сулиев озодона ба русӣ гап мезанад ва пайваста аз рубоёти Умари Хайём, шоир ва мутафаккири форс иқтибос меорад. ӯ дар мактаби деҳа ба ҳайси аловмон фаъолият дорад ва мегӯяд даромадаш 2 баробар аз ҳадди миёнаи маош дар Тоҷикистон бештар аст. Ниме аз донишомӯзони мактабе, ки Нозим Сулиев дар онҷо кор мекунад, бачаҳои сиёмӯи муҳоҷиронанд. ҳамсаронашон низ бо доманҳои дароз ва рӯсарӣ аз назди дукони воқеъ дар паҳлӯи ибодатгоҳи православӣ маҳсулоти хӯрокворӣ мехаранд. ҳузури Нозим Сулиев ва миллионҳо муҳоҷири дигари мусалмон аз Осиёи марказӣ дар шаҳрҳо ва деҳоти Русия ин фикрро ба вуҷуд овардааст, ки дар 100 соли дигар тағйири фавқулодаи таркиби ақалиятҳо дар ин кишвар мушоҳида хоҳад шуд ва бархе аз сокинони Рождествено ва деҳаҳои наздики он ҳам бо нороҳатӣ дар бораи муҳоҷирон ва ояндаи номушаххас суҳбат мекунанд. Назарпурсиён низ баёнгари онанд, ки беш аз 142 миллион аҳолии Русия аз мавҷи муҳоҷирон нигаронанд. одамоне, ки ба гуфтаи онҳо ташнаи ҷойи коранд ва умури демографии кишварро низ ба нафъи худ тағйир хоҳанд дод. Вячеслав Поставнин, муовини собиқи хадамоти федералии муҳоҷирати Русия ва ҳоло раҳбари бунёди муҳоҷирати асри 21, як созмони таҳлилӣ дар Москав, ин вазъро бо таҳоҷуми муғолҳо дар асри 13 муқоиса кард. бино ба супориши ВИЦО, ки соли гузашта анҷом шуд, идея аз сокинони Русия хостори маҳдуд шудани вуруди муҳоҷирон ба ин кишвар шуда, бархе дигар гуфтанд, ки муҳоҷирон бояд дар минтақаҳои махсус кору зиндагӣ кунанд. дар ҳамин ҳол маркази мустақили назарсанҷии Левада мегӯяд, ҳар сокини чоҳуруми Русия нисбат ба муҳоҷирони Осиёи марказӣ эҳсоси хашму ғазаб ва тарс дорад. дар ҳоле ки бознишастаҳо дар ноҳияи Рождествено маҷбур ҳастанд ба пули ночизи нафақа қаноат варзанд, бисёре аз ҷавонҳо аз ҳисоби ҷамъоварии картошка ва замбуруғу туд мехоҳанд даромади бештар бигиранд. онҳо ҳар чизеро, ки ҷамъ карданд, ба мусофирон ва ҳамсояҳои тавонманди худ, ки аксаран дар тобистон аз шаҳрҳои бузург меоянд, мефурӯшанд. аксарияти хонаводаҳое, ки аз Тоҷикистон ба Рождествено кӯч бастанд, аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳастанд. мақомот мегӯянд, тоҷико хеле барвақт ва муштоқона худро ба муҳоҷирати корӣ ба Русия пас аз шӯравӣ заданд ва ҳоло садҳо ҳазор нафари онҳо шаҳрвандии ин кишварро гирифтаанд. аз навраз то марди 40-солаи тоҷик дар атрофи Рождествено ҳама гуна имконияти корро истифода мекунанд. онҳо дар ҷамъоварии замбуруғ ва навъҳои гуногуни туд бо мардуми маҳаллӣ рақобат карда, инчунин дар фермаву сохтмонҳо ва мошину мусофирбарҳо фаъолият доранд. шаҳрдор Кирданов мегӯяд, онҳо аз кор наметарсанд ва ин тафовути мусбаташон аз сокинони муқимӣ аст. пайравшо дар Твер кор мекунад ва ҳама гуна ихтилофи миёни тоҷикон ва сокинони маҳаллиро бо истифода аз таҷрибаи пирон ҳал менамояд. дар Рождествено аксарият бо шумули тоҷикон соҳиби шиносномаи сурхи Русия ҳастанд, аммо пайравшо аз баҳс дар бораи андешаҳои сиёсиашон худдорӣ мекунад. танҳо мегӯяд, ки дар ҳар интихобот иштирок мекунанд.